ҷаласаи ниҳоии даъвати панҷуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Тоҷикистонро Муҳаммад Саид Убайдуллоев бо таъкиди худдорӣ аз салому оғӯш кардан ба хотири коронавирус оғоз кард. раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон таъкид кард, ки бояд ҳар нафар қоидаҳои оддитарини беҳдоштӣ, ки аз сӯи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ тавсия шудааст, бояд иҷро кард, то аз сирояти коронавирус эмин монд. дар ҷаласаи ниҳоӣ, ки Додистони Кул гузориши солонаи худро ироа мекард, гуфт мақомоти Тоҷикистон 6 шаҳрванди кишварро, ки рӯзи 15 март тавассути хатсайри Истанбул Тошканд аз хориҷ ба ватан омадаанд, ба карантин фиристодаанд. дар ин ҳавопаймо гирифтории як шаҳрванди Узбекистон ба коронавирус собит шуда буд. бо хатсайри Истанбул Ташкент 10 шаҳрванди мо ба Ташкент меояд. дар он самолёт якта шаҳрванди Узбекистон бо коронавирус ошкор карда мешавад. аз ҳамин 10 шаҳрванди мо 6таша аллакай муайян кардем, ба карантин фиристондем. ҳоп ҳозир шахсияти 4 нафари дигар муайян карда шуда истодааст. ба нисбати онҳо мо чораҳои карантинӣ меандешем. Додистонии Кул дар ироаи гузориши солонаи худ дар назди аъзои Маҷлиси Миллӣ гуфт, дар робита ба пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус бо Вазорати тандурустӣ ҳамкории қавиро ба роҳ мондаанд. айни ҳол аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон 10 нуқтаҳои карантинӣ ташкил карда шуд, ки то санаи 16 марти соли ҷорӣ 1599 шаҳрвандони аз минтақаҳои осебпазири хориҷа ба ҷумҳурӣ ворид гардида ва муоинаи эпидемиологӣ фаро гирифта, 1264 нафари онҳо бинобар солим будан рухсат ва боқимонда 335 нафар таҳти назорат қарор доранд. аммо ҷаласаи ниҳоии даъвати панҷуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Тоҷикистон бо чунин хабарҳои начандон хуш ба поён нарасид. Муҳаммад Саид Убайдуллоев пас аз гузориши кори 5-солаи ниҳодаш бо қаноатмандӣ аз кори онҳо ба чанд нафар ифтихорнома тақдим кард ва дар ҳамин ҳолат гуфт, тавсияҳои Созмони ҷаҳонии беҳдоштиро дар робита ба коронавирус риоят кардан намешавад. дар Тоҷикистон то ба ҳол ҳолатҳои гирифторӣ ба коронавирус сабт нашудааст, аммо таи рӯзҳои гузашта мақомоти Узбекистону Қирғизистон ва Қазоқистон, ҳамсояҳои наздиктарини Тоҷикистон, аз чанд ҳолати гирифторӣ ба коронавирус дар ин кишварҳо хабар доданд.